вақте Лионел Месси сухан мегӯяд, ҳама ӯро гӯш карда хулоса мебаронанд. ҳар як калимаи ӯро бо диққат гӯш карда ҳазоро коршиносони футбол дар тамоми ҷаҳон ҳар хел маънидод мекунанд. вақте лидери Барселона рӯи рост норозигии худро нисбати роҳбарияти даста баён кард, интернет ба қавле таркид. чӣ ҳодиса рух дод? имрӯз маҳз оиди ин ҷанг ки Месси зидди Абидаль ном дорад нақд хоҳем кард. барои он ки боз ҳам аз бозии дӯстдоштаатон аловат баред, дӯстони мо аз як X барои шумо тӯҳфа омода карданд. то 6500 рубл бо промокоди тачфуд. ин компания сарпарасти Барселона ва дигар топ клубҳои аврупоӣ мебошад. бо суръат, бо сифат ва профессионалӣ аст. маълумоти бештар дар комментария. директори варзишии Барса дар интервю ба Спортест гуфт ки футболбозон дар тамринҳо фақат танбалӣ мекарданд ва маҳз ин чиз сабаби хориҷ кардани Вальверде аз даста буд. Месси аз ин суханони Абидаль сахт ғазабнок шуд. ӯ дар сторизи инстаграми худ ин чизро чунин шарҳ дод: ба ман чунин суханҳо маъқул нестанд, аммо ман чунин фикр мекунам ки ҳар кас бояд барои хатогии худаш ҷавоб диҳад ва мустақилона қарор барорад. бозингарон ба бозие ки дар майдон нишон медиҳанд ҷавобгаранд ва вақте мо мағлуб мешавем, мо якум шуда ба гуноҳи худ иқрор мешавем. ва боз як чизи дигар, вақте оиди бозингароне ки танбал буданд ва хуб бозӣ накарданд сухан мегӯед, бояд як номи онҳоро номбар кунед. вагарна шумо ҳозир гуноҳро ба ҳамаи даста бор карда истодаед, ки ин боиси норозигӣ ва нигаронии баъзе аз футболбозон хоҳад шуд. Месси аз чӣ норозӣ аст ва оё ӯ метавонад дар охири мавсим Барселонаро тарк кунад? ҳоло дар бораи ҳамаи ин нақл хоҳем кард. тибқи маълумоти рӯзноманигор Хуан Макастаньо, Месси аз он хаста шуд ки чӣ коре дар Барса нашавад, маҳз гуноҳро ба сари ӯ бор мекунанд. бинобар ин ӯ дар ҳақиқат метавонад дастаро тарк кунад. чанд рӯз пеш бошад, яке аз телевизионҳои испанӣ лаҳзаи хело ҷолибро ба навор гирифт. дар тамрини пеш аз бозӣ бо Валенсия, Месси ҷамъ шудан бо бозингаронро рад кард. дар ҳақиқат мухлисони Барса барои ғамгин шудан сабаб доранд. ба ғайр аз ин, дар шартномаи Лео ва Барселона як шарти ғайриоддӣ аст. тибқи он шарт, Месси имкон дорад ки тобистони оянда дастаро бепул тарк кунад. тибқи маълумоти El País ва дигар нашрияҳои испанӣ, барои ин корро кардан Мессиро зарур аст ки танҳо то 30 июн ба роҳбарияти Барса ин хоҳиши худро баён кунад. аммо инҷо як шарт аст: Месси наметавонад ба дигар дастаи аврупоӣ равад. рӯзноманигорони нашрияи Manchester Evening News 5 феврал хабареро нашр кард ки ҳама интизораш буданд. Манчестер бовар дорад ки агар Месси Барсаро тарк кунад, пас Сити аввалин варианти ӯ хоҳад буд. бале, гап сари Гвардиола аст. мухлисони кунҷкови Сити дарҳол роҳҳои харидории Мессиро ҷустуҷӯ карданд. ин корро карда метавонем. Мессиро мехарем. Нью-Йорк Сити Мессиро мехарад ва ӯро ба Манчестер Сити ба иҷора медиҳад. трансфер ба Мелбурн Сити ва иҷора ба Ман Сити хело осон. бояд гуфт ки Нью-Йорк Сити, Мелбурн Сити дар як гурӯҳ бо Манчестер Сити қарор доранд ва ба ширкати холдингии Сити Футбол Груп дохил мешаванд. агар Лео ба Сити наравад, пас ҳамеша варианти баргаштан ба Ньюэлс Олд Бойси Аргентина вуҷуд дорад. барои чӣ Месси дар ҳақиқат метавонад равад? баҳонаи рафтан барои капитани Барса хело зиёданд. ана ба шумо якчанд факт. Барселона дар қисмати ҳалкунандаи мавсим ҳамагӣ 16 бозингари асосӣ дораду халос. боқӣ монда ҳама наврасонанд. бо ин қадар футболбоз барои ягон ҷоиза мубориза бурда намешавад. айни ҳол Месси ба дарди зиёд нигоҳ накарда бозӣ мекунад. тибқи маълумоти ESPN, Лео ҷароҳат бардоштааст, аммо капитан муҳим будани худро барои даста ҳис мекунад ва ҳунарнамои худро идома медиҳад. Барселона хориҷ кардани Вальвердеро дуру дароз кашид ва дар натиҷа даста ба ду гурӯҳ ҷудо шуд: онҳое ки тренерро дастгирӣ мекарданд ва онҳое ки не. дар натиҷа фазои дохилии даста вайрон шуд. ин хабарро рӯзноманигори Financial Times Саймон Купер тасдиқ мекунад. Барселона ҳангоми ба суди Испания кашида шудани Месси барои наспоридани андоз ӯро қариб ки дастгирӣ намекард. дар ин бора чанд бор маҷаллаҳои испанӣ навиштаанд. давом медиҳем. дар навбат шумораи бисёри трансферҳои номуваффақ. ин аллакай факти ба ҳама маълум аст. бинобар ин Барселона аллакай 5 сол дар Лигаи Чемпионҳо ғолиб намешавад ва бохти ӯ аз Рома ва Ливерпул хело ҳангомавӣ ва шармандавор буданд. ва дар охир Неймар.
тобистони соли 2019 месси дар суҳбати 1-1 бо Бартомеу аз ӯ хоҳиш карда буд ки Неймарро ба Барса баргардонад ва барои трансфери Гризман маблағро сарф накунад. натиҷаи инро шумо медонед. худи Лео бошад дар интервюяш чунин гуфта буд: ман намедонам, аммо Барса барои баргардонидани Неймар ҳама корро накард. хулоса 7 сабаби тарк кардани Барса кам нест. вақте Месси меравад бо дастаи каталонӣ чӣ рух медиҳад? бисёре аз экспертҳо пешгӯиҳои бад карда истоданд. барселонаи бузург ба Манчестер Юнайтеди баъди Фергюсон табдил меёбад ва ё мисли Милан мешавад ки бо гузашти вақт ҳама бузургии худро аз даст дод. агар Месси ин тобистон Барсаро тарк кунад, Бартомеу хело зуд аз вазифааш мемонад ва ба истеъфо меравад. хабар медиҳад Mundo Deportivo. бинобар ин президенти даста хело зуд оташро хомӯш карданӣ шуд. баъди як рӯз пас аз суханони Месси зидди Абидаль, Бартомеу 3 бор бо Лео вохӯрд. дар ин бора нашрияи боэътимоди ESPN хабар медиҳад. ҳамчунин Эрикро ба вохӯрӣ даъват кард. ин вохӯриҳо ба президент имкон доданд ки нофаҳмиро дар даста ҳал кунад. Месси дар вохӯрии шахсӣ ваъда дод ки омодааст ҳама корро кунад то даста дар майдон муваффақ шавад. Абидаль бошад дар вазифаи худ боқӣ монд. дар натиҷа буҳрони байни ҳамдигарӣ дар Барса анҷом ёфт. аммо буҳрони умумӣ чӣ? аллакай ҳозир маълум аст ки роҳбарии Бартомеу аз ҳама ҷиҳат бад аст. аммо ба ҳар ҳол, оё метавонад Месси аллакай ин тобистон Барсаро тарк кунад? ман ҳеҷ гоҳ ниёз ба тарки беҳтарин дастаи дунё яъне Барселона надоштам. инҷо ман аз ҳар бозӣ, ҳар тамрин ва ҳамчунин аз худи шаҳр ҳаловат мебарам. чизе ки ба ман зарур аст инҷо ҳаст, чанде пеш гуфта буд Лео. Месси чанд бор барои рафтан аз Барса наздик буд ва ин чиз якум бор рух надода истодааст. хусусан барои Месси солҳои 2013 ва 2014 хело мушкил буданд. якчанд давраҳое буданд ки ман худро пурра шикастхӯрда ҳис мекардам. хусусан солҳои 2013 ва 2014 ин ҳиссиёт бештар буд, зеро он вақт бо кумитаи андоз мушкилиҳо доштам. ин барои оилаам ҳам давраи вазнин буд. бисёриҳо намедонанд ки он вақт чӣ рух дод, аммо ҳолат хело вазнин буд. хурсандам ки фарзандонам оиди ин мушкилӣ чизе намедонанд. он вақт ман ҳатто фикри тарки Барселонаро мекардам, маҳз аз пушти ҳамон мушкилиҳо, гуфта буд Лео Месси ба интервюи Mundo Deportivo. ба фикри ман Месси ҳадди ақал то тобистони соли 2021 дар ин даста боқӣ мемонад. Лео ин дастаро хело зиёд дӯст медорад. дар даста тренере пайдо шуд ки метавонад маҳз ҳамон футболе ки Лео дӯст медорад роҳандозӣ кунад, яъне тики-такаи бузургро. ва агар Барса тавонад ки тобистон Неймарро ба даста баргардонад, пас мавсими нотакрорро аз MSN интизор хоҳем шуд. оё Месси метавонад тобистони ҳамин сол дастаро тарк кунад? ин чиз фақат ба як нафар маълум аст: ба Лионел Андрес Месси.